Воды Арыка бегут, как живые, переливая, журча и звеня. ҳангоми субҳ тарона хонданро Светлана Фёдорова дар Қирғизистон шурӯъ кард. дар Москав рӯзи ин зани бознишаста ба таври дигар оғоз мешуд. Другой климат. ман ба назди ӯ омадам. инҷо боду ҳаво тамоман фарқ мекунад. шояд ҳамин ҳам ба муҳит таъсир дошта бошад. худамро инсон ҳис кардам. олист. муҳим ин ки нафасгир намешавам. астма ин астма аст. мумкин ҳаво низ нақш дошта бошад. Астма есть астма. маҳз ба хотири диққи нафас соли гузашта Гулмира Исмоилова тасмим гирифт ки ин зани бознишастаро бо худ ба ҷануби Қирғизистон барад. то он дам ӯ дар Москав ба ҳайси доя кор мекард. Светлана Фёдорова аз ҷумлаи он солхӯрдаҳое буд ки Гулмира дар пойтахти Русия парасторӣ менамуд. ман маҷбур шудам ки ба муҳоҷират биравам. бояд фарзандонам таҳсил мекарданд. ӯ бошад гирифтори астма буд. нафасаш мегирифт. ҳар ду рӯз пас ёрии таъҷилиро даъват мекардем. дар чангу ғубор аҳволаш бад мешуд. ман ӯро бо худам овардам. як касро тамоман ба кишвари дигар овардан осон набуд, вале ҳоло худо ба шукр ҳама хуб аст. дар аввал сокинони рӯстое дар Қирғизистон ба ин зани бознишастаи шаҳрӣ бо тааҷҷуб менигаристанд. баъдан барояш шириниву тӯҳфа бурда ва ба меҳмонӣ даъват мекарданд. вақте ман ӯро бо худ овардам, нигоҳам ба ҳамватанон, ҳамсояҳо, хешу табор ва умуман ба ҳама тағйир ёфт. ман барои муносибати онҳо ба ӯ миннатдорам. онҳо доим мехоҳанд ки ӯро меҳмондорӣ намоянд, тӯҳфа бидиҳанд, барояш гӯсфандро забт мекунанд. ҳамаи ин таваҷҷӯҳ аст ку. Адам көңіл ошого өзім еліме жұртыма аябай разы болдым. маоше ки Гулмира дар Москав мегирифт, ҳоло барояш духтари ин зан тариқи бонк мефиристад. набираҳои Светлана Фёдорова дар Русия монданд. замоне ки мехостам ӯро бо худам биёрам, фарзандонам гуфтанд шояд лозим набошад, бароятон мушкил хоҳад буд. шавҳарам низ дудила буд. ман бо ҳамсояҳо, хонавода ва пайвандони шавҳарам низ маслиҳат кардам. хонаводаам розӣ шуд. гуфтанд ки ман беҳтар медонам. ман пушаймон нестам. дар Ноокин Светлана Фёдорова дугонаи нав пайдо кард. хуштомани Гулмира ҳар рӯз ба дидани меҳмони рӯси келинаш меояд. ман забони русиро намедонам. танҳо ибораҳои салом, аҳвол чӣ тавр, биё чой нӯшемро медонам. ӯ маро мефаҳмад ва якҷоя чой менӯшем. баъдан ӯ суруд мехонад. ман худам овозхонам. суруд мехонем. таби ҳамдигарро хуш мекунем ва ман хона меравам. ин зани бознишаста мегӯяд ки барои Москав дилгир намешавад ва Қирғизистони офтобрӯяро ватани дуввум меҳисобад. Это очень много значит. Когда люди... мефаҳмед, муносибати одамон хеле аҳамият дорад. мардум дар нисбатат самимона рафтор мекунанд, на ин ки интизоранд кай аз инҷо меравӣ. Я говорю, останусь здесь.